бобои ҳоҷи Мирзо гӯяд ки маънои салафӣ чист ва чӣ касонеро салафӣ мегӯянд. салафӣ, бародарони азиз, касонеро мегӯянд ки пайравӣ аз салафи солеҳ доранд. салафӣ гуфта гузаштагон, яъне гузаштагони мо аз пайғамбари нозанинмон сар кардагӣ то чорёрову то дигар асҳоби пайғамбар, то имом абу ҳанифаву имом аҳмаду имом шофиу ва пайравои касоне ки ба ояти қуръон, ба ҳадиси пайғамбар амал мекунанд, рафтор мекунанд, яъне маънош ҳамин аст ки инҳоро мегӯянд салафӣ, яъне салафӣ ба маънои пайравӣ аз гузаштагон. вале агар мақсади мо салафиҳое ки дар мо буданд, агар мақсади шумо инҳо бошад, бародарои азиз, агар ҷои бехафагӣ бошад, инҳоро салафӣ гуфтанда моҳо, бародари азиз, ҳақ надорем. зеро ки салафӣ касоне ҳастанд ки чизе ояту ҳадиси пайғамбар мегӯяд, аз ӯ мақсад берун намешавад, лекин ин тӯдае ки дар мо буданд, гӯем буд нафарҳои шояд ки дар байншон касоне ки аз ҳамин кирдори бо боқимондаҳошон безор буданд, инҳо низоӣ буданд, ёра низоӣ ё низо меандохтанд, инҳо ҳамеша ҷанг меандохтанд. ҳамеша кирдори инҳо мақсад ба мувофиқи ояту ҳадис набуд. зеро бисёр дар инҳо ахлоқҳои бад, бисёр суханҳои зишт бародар азиз шунида мешид. барои ҳамин бигзор ҳамун бародаро манам шунаванам ин чиза бояд худшон иқрор кунанд ки мақсад ҳақиқатан аз ҳамун пайравии салафи солеҳра накарданд. он чизеро ки азизои худо, ман инҷа бисёр мисолҳо оварда метавонам, лекин ҳоҷат ба ин нест. вале дар асл калимаи салафӣ ки як тӯда мардуме ки низоӣ буданд барои худшон ира гирифтанд, ба онҳо муносиби ин ном набуд, бародари азиз. зелиҳоз салафӣ касонеро мегӯянд ки он чизеро ки аз рафтори саҳобаҳои пайғамбар мебинем, аз ҳадисҳои пайғамбар мебинем, 100% дар ҳамон дохил шуда бошанд, иншоаллоҳ инҳоро салафӣ гуфтанд. агар мо шумо ҳам пайравӣ аз ҳамин оятҳо ва ҳадисҳо дошта бошем, агар дар рости мо хоб салафӣ гӯянд, мақсади ягон ҷои айб бигем ё ягон ҷои азбас ки ин калима доғдор шудагӣ аст, зилёд бисёри одамо ҳазар мекунанд ки салафӣ мо нагӯянд, яъне ин калимаро инҳо доғдор карданд. зеро ман бисёре аз нафарҳоеро медонистам ки ҳамин номшон салафӣ буд, лекин дар суҳбатҳошон ба ҷуз ғайбат чизе набуд, ҳолонки ғайбат ҳам ба оят ҳаромай, ҳам ба ҳадис ҳаромай. бинед чӣ қадар мисол бадбинӣ ба ҳадису ба оят, мисол бадгумонӣ ба ҳадису ба оят собитай ки дар ҳамин тӯдаи мардуме ки худшона салафӣ мегирифтанд, дар инҳо бародари азиз ин чизҳо дида мешид. ба ин хотир ман инҳоро маломат мекунам, лекин дар асл маънои калимаи салафӣ пайравӣ аз гузаштагон буд.